ҳазорон донишҷӯи ӯзбекистонӣ бо даъвати президенти кишварашон Шавкат Мирзиёев мехоҳанд таҳсили худро дар Тоҷикистон қатъ карда дар донишгоҳи Ӯзбекистон идома диҳанд. бештари ин донишҷӯён муҳассилини донишгоҳи омӯзгории Тоҷикистон ҳастанд. ҳамин тавр як бахши аъзам аз ҳудуди 600 нафаре ки дар донишгоҳи тарбияи ҷисмонии Тоҷикистон таҳсил мекарданд низ қасди идомаи таҳсил дар донишгоҳи Ӯзбекистонро доштанд. вазорати маълумоти олӣ ва миёнаи махсуси Ӯзбекистон ва донишҷӯёни ӯзбекистоние ки дар ҳамсоя кишварҳои Қазоқистон, Қирғизистон, Тоҷикистон ва Туркманистон таҳсил мекунанд, пешниҳод кардааст ки метавонанд бидуни супоридани имтиҳонҳои иловагӣ таҳсили худро дар донишгоҳҳои Ӯзбекистон идома диҳанд. дархости донишҷӯён дар Ӯзбекистон аз 7 феврал оғоз шуда то 15 феврал пазируфта мешавад. донишҷӯён барои ин бояд танҳо нусхаи шиноснома, ариза барои гузариш ва ҳамчунин дафтарчаи имтиҳонотро пешниҳод кунанд. аммо онҳо дар Ӯзбекистон низ бар асоси шартномаи пулакӣ таҳсил хоҳанд кард, тавре ки дар Тоҷикистон, Қазоқистон, Туркманистон ва Қирғизистон таҳсил мекунанд. расонаҳои маҳаллӣ ва хориҷӣ ҳадафи рафтани донишҷӯёни ӯзбекро ҳар хел шарҳ доданд. масалан бахши русии хабаргузории ахбор рафтани донишҷӯён аз донишгоҳҳои кишварро дар рейтинги паст қарор доштани макотибҳои олии Тоҷикистон гуфтааст. инчунин навиштааст ки аз хавф ва паҳнчавии коронавирус донишҷӯён Тоҷикистонро тарк кардан мехоҳанд. баъзе нафарон мегӯянд ки дар донишгоҳҳои Ӯзбекистон идрорпулӣ ба $60 расидааст ва ба ҳамин хотир онҳо озими кишвари худ ҳастанд. аммо ин суханҳо тамоман асос надорад. бо ҳамин мақсад мо бо чанд нафар аз донишҷӯ ва волидони онҳо суҳбат кардем то назарашонро бифаҳмем. Маҳамадалиев Рамзиддин, мо аз Қашқадарё аз Ӯзбекистон роҳ дури дидор ғанимат гуфта истодаку падар модар дар назди падар модар хондан. шароити таҳсил дар Тоҷикистон ба шумо писанд аст? нормали мешавад. ман Сафарова Нигора ҷумҳурии Ӯзбекистон зиндагӣ мекунам. дар ин ҷо фарзандатон таҳсил мекунад? албатта. дар кадом риштаа? филологияи тоҷикӣ, педагогика. масалан шумо мехоҳед ки фарзандатонро ба Ӯзбекистон баред. ҳадафи бурданатон аз чӣ иборат аст? аку Тоҷикистонам хуб бо ватани худ, ҷои худ, мақсадам пеши худомон. ҳамон қа дига ягон фарқият нест. баъд оянда ино пеш тамом кардаги мо ҳастай. 7 сол 9 солай насификатсия карда натонистаста. дар оҷо кор нашудайда, диплом ва ё бекор шуда мумкин. мақсад ки ҳамин баъди ин қарор баромад мо кӯшиш кардем ватани худ равем. шароити таҳсил дар Тоҷикистон чӣ гуна аст барои фарзандатон? не хуб. фарзандом хай соза мегӯ ва ё мехонанд мебиё мерад. дуюм курса тамом кард, хатм кард, хай хуб аст мегӯ. фақат ки якои қарор баромад мо вот ватани худ Узбекистону. Пока проблема не было, они вот нормально учились, но все равно наше государство, чтобы мы хотим, там учились, потому что наши дети близко к нам были. Ну, за этого спасибо за ваше государство, что приняли, они поступили здесь, учились пока, учиться. Спасибо за это. И вашему, и нашему государству. طبق اطلاع رسمی تنها در دانشگاه آموزگاری تاجیکستان 3400، در دانشگاه طبی تاجیکستان بیش از 140 نفر و در دانشگاه ملی تاجیکستان 370 نفر دانشجوی ازبکستانی تحصیل دارند. همچنین دانشجویان ازبکستانی دانشگاه ملی تاجیکستان و دانشگاه دولتی خوجند به نام باباجان غفورov نیتی ترک کردن این مکاتب‌های عالی را دارند.